Спорт! 1xBet! Большие выигрыши! 1xBet! Быстрые выплаты! 1xBet! Надежный букмекер! 1xBet! 1xBet! Букмекерская компания. Шахсое, ки мехоҳанд бор равон кунанд ба Тоҷикистон, марҳамат, бародаро, ин компания баҳри шумо. Ин компания, бародаро, аз шаҳри Екатеринбург, Новосибирский, Красноярский борои шуморо гирифта ба шаҳрҳои Истаравшан, Хуҷанд, Конибодом, Исфара, Душанбе, Қирған, Кӯлоб борои шуморо бурда мерасонад. Номерош дар рӯи экран, метавонед занг занед. Салом алейкум ба ҳама подписчикои канали Беминат. Хуш омадем, бародари азиз. Пеш аз видеоро сар кардан, бародаро, дар канал подписаться кунед, дар видео лайк монед ва видеоро поделиться кунед дар имо, Вайбер, Ватсап, то ки кори мо пеш рава. Ва бародарое, ки ма ответ хоста будем ба канали Садои Умед, дар таги видео, бародаро, як ссылка мемонам, даромада ответа бинен ва хитон бифаҳмед, ки кӣ будай, чӣ чӣ будай. Хай, видеоро тамошо мекунем, бародаро, ва лайки бобогира фаромӯш намекунем. Рафтем. Шахсое, ки хона ё ин ки замин ё ки мошини фурӯшӣ доранд, метавонанд ба ҳамин рақамҳо дар рӯи экран буда равон кунанд. Мо насиб карда дар видеои оянда мепартоем. Барои гузаштани граница аз Москав то Қазоқистон компанияи мо барои шумо. Компанияи мо шуморо бурда соқу саломат ва меоранд. Мошинои замонавӣ дорои вайфаи бепул. Хуби компания дар он аст, ки шуморо барои гирифтани ҳуҷҷатҳо ҳам кӯмак мекунад. Шахсое, ки айноми канали Беминат гап зананд, 500 рубл скидка. Номерош дар рӯи экран, ҳатман занг занед. BMW фурӯшӣ, соли барорӣ 6999, мотор 1.8, коробка механик. Мошин дар ёвон қарор дорад. Нархаш 30 000 сомонӣ. Документош буд шидагай, электропакет, краскаи заводской хичай, бародаро. Номерош барои занг задан: +8 925 977 80 49. Номерои Москваи, бародаро, метавонед занг занед. Мерседеси фурӯшӣ, соли барорӣ 6990, дизел, мотор д механик, 17 000 сомонӣ бо савдо мешавад, бародаро. Номерош барои занг задан: +992 931 71 48 91. Номерои Тоҷикистонае, метавонед занг занед. Ба хоҳиши якчанд подписчикҳо хостанд, ки мо Opel Vectra-ра съёмка кунем. Ина, марҳамат, бародаро. Opel Vectra, соли бароришаш 1995, мошин дар ёвон қарор дорад. Газ, бензинай, моториш 1.6, коробка механик. Документош 7 моҳи дига мондагиай, бародаро. Нархаш бошад 23 000 сомонӣ. Номерош барои занг задан: 8 917 51 68 311. Номерои Россияи, бародаро, метавонед занг занед. Боз як мошини Opel Vectra, соли барорӣ 6993, мотор 1.6, простой. Мошин дар Питер қарор дорад, дар метрои Площадь Восстания. Мошин срочно фурӯхта мешавад, бародаро. Нархаш 35 000 рубл. Номерош барои занг задан: +7 953 742 72 33. Номерои Москваи, бародаро, метавонед занг занед. Opel Astra J, соли барори 6999, мотор 1.6, бензини холӣ, газ задагӣ нест, бародаро. Нархаш бошад 34 000 сомонӣ. Ходовой нав кагай, ягон проблема надорад, мошин дар ҳолати хубай. Номерош барои занг задан: 8 999 974 14 29. Номерои Москва, яъне Россияи, бародаро, метавонед занг занед. Трактори фурӯшӣ, тележка, ҳамаи чӣ дора, общий комплект, бародаро, 40 000 сомонӣ. Ягон мошини Астра Ҷ ё ки Мерседес сечка боша, алиш мешавад. Номерош барои занг задан 935 80 55 27, номерои Тоҷикистон. Трактор дар Турсунзода қарор дорад, метавонед занг занед. 917 95 45 44, номерои Тоҷикистонаи, бародаро, ҳатман занг занед. Мерседес сечкаи объёмный фурӯшӣ, соли бароришаш 2000 сол, мотор 1,8, документош то моҳи ноябрай, тонировкаш люк, кондитсионер дорад. Нархш, бародаро, 60 000 сомонӣ. Номерош барои занг задан 8 915 188 46 28, номерои Россияи, бародаро, метавонед занг занед. Опел Хэтчбек, соли барорӣ 1998, мотор 1,6, коробка механик, бензин, умуман газа дидагӣ нест, кондитсионер кор мекунад, 8 моҳ ҳуҷҷат, документ, задний камера, электропакет. Мошин, хуллас, ягон камбудӣ надорад, бародаро, срочно мефурӯшаш. Нархаш 33 000 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 915 44 44 66, номерои Тоҷикистона, метавонед занг занед. Опел Астра 8, соли бароришаш 2005 сол, мотор 1,6, бензин, коробка механик. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Нархаш 34 500 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 933 30 28 30, номерои Тоҷикистона, бародаро, метавонед ҳамсӯҳбат шавед. Опел Вектра А, соли бароришаш 1995, мотор 1,6, коробка механик, газ, бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Нархаш 17 000 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 906 66 54 04, номерои Тоҷикистона, метавонед занг занед. Опел Хэтчбек, соли бароришаш 1997, мотор 1,6, коробка механик, бензини холӣ. Мошин дар ҳолати хубай, газ қатъи вообще гаштагӣ нест. Харидори аниқ боша, бародаро, занг зана, маслиҳат мекунад. Документҳош 8 моҳи дига мондагия, кондитсионер кор мекунад, ҳамаш 100%-ай. Номерош барои занг задан плюс 992 904 12 44 07. Нархаш бошад 34 000 сомонӣ. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Давон Некси, соли бароришаш 1994, мотор 1,6, механик, бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Нархаш 9000 сомонӣ, срочный фурӯшия. Номерош барои занг задан плюс 992 918 90 90 96, номерои Тоҷикистонай, метавонед занг занед. БМВ фурӯшӣ, соли бароришаш 2000 сол, мотор 1,8, коробка механик. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад, бензин. Нархаш 42 000 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 918 88 88 64, номерои Тоҷикистонай, метавонед занг занед. Опел Хэтчбеки фурӯшӣ, соли бароришаш 1993, мотор 1,6, коробка механик, газ, бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Нархаш 15 500 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 901 81 05 99, номерои Тоҷикистонай, метавонед занг занед. Мерседес-Бенз соли барорӣ 6994, мотор 1.8, коробка механик, бензин газе бародаро, дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Нархаш 38 000 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 935 08 38 88. Номерои Тоҷикистонай, метавонед занг занед. Opel Astra G соли бароришаш 2001 сол, мотор 1.6, инжектор, кондиционераш кор мекунад, ҳуҷҷат дорад, мошин тоқа бензин, газ часпондагӣ нест то ҳол, дар ҳолати хубай бародаро, тонировкаш бучидагия, нархаш 40 000 сомонӣ, боз савдо мешавад. Номерои имош 8 906 01 55 952. Номерои ватсапаш, вайбераш 8 985 33 05 347. Метавонед ба ҳамин номеро занг занед. Дачаи фурӯшӣ: 5 дархона, баня, туалет, кухни, ремонти замонавӣ, 3 сотиқ замин, об, свет доимӣ, нархаш 35 000 доллар. Номерош барои занг задан плюс 7 985 334 49. Номерои имош плюс 992 907 67 21 22. Дача дар ноҳияи Рӯдакӣ қарор дорад. Фурӯшӣ дар Душанбе, дар наздикии бозори Гипрозем, 33 квадрат, 2 комната, нархаш 170 000 сомонӣ. Номерош барои занг задан 907 39 81 56. Баршда ванаш. Термиксина хайнав. Хайна. Ана ростаки хонаи чанд ба чанда якай хонатон? Се ба чор? Хайнаи хонаи се ба чору чил. Хонаи се ба чору чил. Анака бубуромадем. Ине калидор. Кухни калидор. Кухни дар калидор. Ана и залаш. Чанд ба чанд залтон ака? 5 ба 3. 5 ба 3. Хайна и залаш 5 ба 3. И дакмит пакмит 100%? Якум дастен шумохтоно? Якум дастен. Мо тарафи корхона шахс кардем. Шахс кардаги. Самое главное, ма рафтан ки тубра ку мисол камера крои ку.